бисмиллҳи роҳманирроҳим закоти тилло ва нуқра савол нисоби закоти тилло чанд аст нисоби закоти тилло бист мисқол аст яъне ҳаштоду панҷ гирамм тилло ки аз он ду ним фоизашро закот пардохт карда шавад ва агар камтар аз он бошад пас бар он закоте нест сво нисоби закоти нуқра чанд аст нисоби закоти нуқра пансад над пан гра нуқраи холис аст ки аз он дуним фоизашро закот пардохт карда шавад савол ба кадом шартҳо аз тилло ва нуқра закот бидиҳем ба шартҳои зерин аз тилло ва нуқра закот пардохт карда мешавад якум баъди расидан ба вазни муқарраршуда дуввум тилло ва нуқраро дар даст доштан севум бо гузашти яксоли ҳиҷрӣ м баъди адои қарз свол оё аз тилловорӣ закот пардохт карда мешавад бале аз тилловорӣ закот пардохт карда мешавад свол оё ҳукми закоти тиллои зард аз тиллои сафед дар пардохтани закот фарқе дорад дар ҳама аҳкоми шариат тиллои зард аз тиллои сафед дар пардохти закот баробар аст фарқе надорадсвол закоти тиллоро чи гуна ҳисоб бикунем нархи як гирам тилло зарби вазни тилло баробар натиҷаи он тақсими чил дар ин ҳолат мебарод ҳисоби закот савол оё сангҳои қиматбаҳое ки дохилаш тилло дорад аз он закот пардохт карда мешавад қимати сангҳои қиматбаҳо ба эътибор гирифта нашуда балки фақат вазни холиси тилло ва нуқра ба эътибор гирифта мешавад ва аз он закот пардохт карда мешавад со оё сангҳои қиматбаҳо закот доранд сангҳои қиматбаҳое ки барои истифодаи худ ва ё барои фурӯш набошад закот надорад во оё шавҳар метавонад аз тилловории завҷаи худ закот пардохт кунад бале метавонад лекин баъди мувофиқат кардан бо завҷаи худ в оё модару духтар метавонанд ҳамроҳ бо ҳам барои баровардани закоти тилловории худ ба як макон ҷамъ карда аз он закот пардохт кунанд ҳар касе ки мехоҳад ҳамроҳ барои баровардани закоти тилловориҳои худ ба як макон ҷамъ карда аз он закот пардохт кунад ҳеҷ бокеъ надорад ва ин амалашонро ба якдигар хабар диҳанд лекин дар асл ҷамъ карда аз он закот пардохт кардан ҷоиз нест пардохтани закоти тилло фақат барои занон аст пардохти закоти тилло фақат барои занон нест балки ҳар шахсе соҳиби нисобгардад бо гузашти яксоли ҳиҷрӣ бар вай закот воҷиб мешавад агарчанде пӯшидани тилло барои мардон ҳаром аст лекин ба мардон ба таҳқиқи шурути закот пардохти закот воҷиб мегардад